дар деҳаи зарафшони ноҳияи ҷаббор расулов мусобиқа оид ба футбол байни сокинони ин деҳа барои дарёфти ҷоми муассисаи давлатии мактаби варзишии зарафшон баргузор шуд. дар ин чорабинии варзишӣ ки таи як моҳ идома ёфт, 13 даста сокинони деҳа байни ҳам вохӯрӣ доир намуданд. мусобиқаи мазкур бо мақсади ҷалби сокинон ба тарзи ҳаёти солим дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои роҳбарияти Федератсияи футболи кишвар ҷиҳати рушду оммавияти футбол дар маҳалҳо ва дарёфти беҳтарин футболбозон аз байни сокинони деҳа бо ташаббуси роҳбарияти мактаби варзишии зарафшон ва сокинони варзишдӯст роҳандозӣ гардида дар варзишгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 дар сатҳи баланди ташкилӣ ҷараён гирифт. аз байни 13 даста баъди вохӯриҳои даврӣ дастаҳои беҳтарин ба дидорҳои нимниҳоию ниҳоӣ роҳ ёфтанд. барои дарёфти мақоми сеюм дастаҳои ғалаба ва ҷавонӣ байни ҳам сабқат карданд ва дар ин дидор пирӯзӣ насиби тими ғалаба гардид. дар дидори ниҳоӣ футболбозони дастаи наврӯз дастаи истиқлолро мағлуб карда соҳиби мақоми аввал ва ҷоми мусобиқа шуданд. ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқа ҷом, медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии роҳбарияти мактаби варзишии зарафшон дар фазои тантанавӣ супорида шуданд. имрӯз аз тарафи Федератсияи футболи Тоҷикистон барои футбол таваҷҷӯҳ хеле зиёд аст. аз ин рӯ мо тасмим гирифтем дар деҳаи Зарафшон намуди футболро рушд диҳем. оянда мо кӯшиш мекунем дар деҳа футбол рушд ёбад ва оммавӣ гардад. дар ноҳияи зафаробод низ бо мақсади рушду оммавияти футбол мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ байни наврасони 13-14 сола баргузор шуд. чорабинии варзишии мазкур бо иштироки 10 даста аз шаҳру ноҳияҳои вилоят дар варзишгоҳи панҷшери ҷамоати шаҳраки меҳнатобод баргузор гардид. дар ин мусобиқа ҷои аввалро футболбозони дастаи зарафшони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3, ҷои дуюмро дастаи мактаби варзишии ноҳияи зафаробод ва ду мақоми сеюмро дастаҳои мактаби варзишии ноҳияи масҷоҳ ва клуби футболи боғпарвари ноҳияи бобоҷон ғафуров соҳибӣ карданд. ғолибони мусобиқаи футболи хурд бо ҷом, медал ва ифтихорномаҳои муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи зафаробод ва тӯҳфаҳои хотиравии соҳибкор Асомиддин Бовулов қадрдонӣ гардиданд.